аҳмад зоҳир одат кардааст ки мардум дар хиёбонҳо бо ӯ акс мегиранд ва аз шабоҳаташ ба ситораи шарқ мегӯянд. аз хориҷ аз кишвар ҳиндуҳо афғонҳо ки биёянд қатъи сараввал ки мебинанд қатъи забони урду суҳбат мекунанд. баъд мефаҳманд ки ман забони урду балад нестам, қатъи забони форсӣ суҳбат мекунанд. ҳатто дар ҳамон кӯча ҳам бошанд шурӯъ мекунанд ки Аҳмад Зоҳир як табу хон замзама кун. аҳмад зоҳири тоҷик соҳибкор ва ба тиҷорат машғул аст. меҳр ба ҳунарманди маъруфи афғон ба фаъолияту зиндагиаш таъсир гузошт. ҳар сол вақте ки маҳфилҳои Аҳмад Зоҳир мешаваду дӯстон даъват мекунанд, даъват мешавем унҷо, ҳамроҳи онҳо менавозему, месароему. аз он ки на танҳо симо балки номаш ҳам шабеҳи Аҳмади Зоҳир аст, ӯро дар ҳар куҷо эҳтиром мекунанд. худаш ҳам мегӯяд ин ном ҳатто ҷонашро харидааст. хай солҳои пеш вақти муноқишаҳову ҳамин ҷанҷолҳо буд байни Тоҷикистон, ҷангу ҷанҷолу ҳамин хеле воқеаҳо буд. ҳатто дар роҳ ки мерафтем гурӯҳҳое ки ҳамин силоҳбада зиёд буд, ҳамино ки медидам ба хотири Аҳмад Зоҳир намерасидам. аҳмад зоҳири тоҷик мегӯяд ӯ аз сарояндаи маҳбуби худ танҳо баъзе имову намои зоҳирро тақлид кардааст. медонад ҷойгоҳи Аҳмад Зоҳир фаротар аз ин талошҳои ҷузъии ӯст. хай акун ҳеҷ кас Аҳмад Зоҳир буда ва Аҳмад Зоҳир шуда наметавонад. ин нобеға, ин садсолҳо якта меояд, ҳазорсолҳо якта меояд, ба мисли рӯдакию лоиқу, ба мисли синою, ба мисли мақсад, ин садҳазорсолҳо якта мебияд. аҳмад зоҳир сарояндаи маъруфи шарқ аст ки то поёни солҳои 70 дар афғонистон зиндагӣ кардааст. аз ӯ бештар аз 500 суруду оҳанг боқӣ мондааст ки то ҳол миёни тоҷикон шунаванда доранд.